ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Армад Сарукян ба чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов изҳори миннатдорӣ кард, ки Ҳабиб сабаб шуду ӯ ба муҳорибаҳои омехта омад. биёед суханҳои Сарукянро гӯш мекунем. сабаби ба муҳорибаҳои омехта омадани ман ин Ҳабиб Нурмагомедов аст. UFC барои ман аз пушти ин шахс шавқовар шуд. ман навори муҳорибаҳои ӯро тамошо карда қарор баровардам ки ҷангвар шудан мехоҳам. ҳамаи ин вақт Ҳабиб барои ман намуна барои чунин ҷангвар шудан буд. Ҳабиб барои чунин шахсон ба монанди ман рамзи умед аст, гуфтааст Сарукян. дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон Арманд Сарукянро муҳориба зидди Бенил Дарюш интизор аст ва муҳорибаи онҳо аллакай шаби 2 ба 3 декабр дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. ва агар ки Арманд дар ин муҳориба ғалабаи дурахшон ба даст оварда тавонад, пас ӯ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуда метавонад. ссилкаи бепули пахши мустақими муҳорибаи Арман ва Дарюшро мо дар телеграм канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавен. ссилкаи телеграм дар описанияи ҳамин навор. довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Колби Ковингтон гуфт ки якум рақиби худ ҳамчун чемпион Ислам Махачевро дидан мехоҳад. интихоби рақами якуми ман ин Ислам Махачев аст. ин муҳорибаи пулие ҳаст ки бояд баргузор гардад. ин савол бояд ки ҳал шавад. амрико зидди Русия. ин мавзӯъ аз филми Роки 4 аст. Роки зидди Драго. ҳама мегӯянд ки ӯ беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн дар ҷаҳон аст. аммо дар қувваозмоӣ зидди ман ӯ мебинад ки кадоме аз мо ҷангвари ҳақиқӣ аст. ислам ба бартарӣ вазни худ такя карданро бояд ки бас кунад ва бо чемпиони амрикоӣ вохӯрад. ӯ бояд ки бо ҷангвари дӯстдоштаи Доналд Трамп вохӯрад. ба наздикӣ вомехӯрем Ислам, гуфтааст Ковингтон. дӯстон, дар ҳақиқат муҳорибаи онҳо яке аз муҳорибаҳои калон шуда метавонад. аммо дар пеш Ковингтонро рақиби хеле сахт дар симои чемпион Леон Эдвардс интизор аст. агар ки Колби дар ин муҳориба ғолиб шавад, пас фикр мекунам ки гуфтугӯҳо оиди муҳорибаи ӯ зидди Махачев боз ҳам зиёдтар мешавад. ба фикри шахсии шумо дӯстон, Колби Ковингтон Леон Эдвардсро шикаст дода метавонад ё ин ки Леон ӯро манъ мекунад? метавонем фикротонро нависем. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра зидди тобови ҷангвори вазни худ Магомед Анкалаев ҷангидан мехоҳад. ман шунидам ки бисёри одамо мегӯянд ки Анкалаев барои ман рақиби вазнин мешавад. агар ҳозир имконият мебуд, ман ҳар дуи онҳоро интихоб мекардам, Ҷамал Хил ва Магомед Анкалаевро. аммо агар оиди яктай аз онҳо гап занем, пас Хил барои ман рақиби осонтар мешавад. Анкалаев рақиби вазнинтар аст. фикр мекунам ки барои ман ин интихоби хубтар аст. ман розиам ки муҳориба зидди Магомед барои ман муҳорибаи вазнин аст. аммо ман хуб тамрин карда инкишоф меёбам. ман барои муҳориба зидди Анкалаев нақшаи хуб тайёр мекардам. агар ки ман рақиб интихоб карда метавонистам, пас ман ба ҷои Хил Магомедро интихоб мекардам, гуфтааст Перейра. хотиррасон мекунам ки Алекс Перейра дар муҳорибаи охирони худ Ирҷи Прохаскаро шикаст дод ва ҳамин гуна чемпиони нави вазни ним вазнини UFC шуд. ана Магомед Анкалаев бошад дар муҳориба зидди Ҷонни Уокер зарбаи берун аз қоидаҳои ММА зад ва ҳамин гуна муҳорибаи онҳо бенатиҷа ба анҷом расид. акнун Анкалаев ва Уокер реванш мегузаронанд. ана оиди Алекс бошад, пас бо эҳтимоли калон ӯ муҳорибаи навбатии худро зидди Ҷамал Хил мегузаронад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.